баракат бурдагия. Инам номаи аъмолша намепӯшад. То вақте ҳамин мардум мақсад чикор мекунанд, аз илми ӯ истифода мебаранд, дар номаи аъмолш рафта иста, агарчи дар хонаи қабр. Сеюм, валадин солиҳин ядъу лаҳу мегӯяд. Касе дар дунё як фарзанди солеҳ, солим, як фарзанди бисёр хуб, як фарзанди бисёр, бигем, ҳалолхӯр, ҳалолрафтор, худотарс вақте боқӣ мемондай, анами падару модара ҳам, бигем, ки номаи аъмолша Худо намепӯшад. Ки мо ҳами мақсад тавсиямон, бигем, ё мо ҳам ҳами далолатмонам ба ҳамин хотире, ки Худои меҳрубон ака дунёмона обод кардай, охиратҳомонам бояд ки мо як мисол пешдастӣ дошта бошем, як, бигем, як аллоҳумма ғфирли ай пасмон мехондагӣ бояд дошта бошем. Ино барои мо бисёр муҳиманд, бисёр заруранд. Ай, Аллоҳ тавфиқ. Ман дар ҳаққи модарам, ки ҳамин некӣ ба ӯ расидан бигирад. Пайғамбар амр кард ба кандани чоҳ, ҳафри бир, чоҳ бикан гуфт. Чоҳа канд ва ҳар касе ки аз ӯ чоҳ истифода мекард, ҳозоли уми Саад, савоб шуд дар ҳаққи модари Саад. Ро ҳамин нияте ки худат гузарондӣ, ҳамун тамом, худш ҳал шуд. Дигар ҳамун чанд қадар мардуме ки аз оҷа об мехӯра, об мебара. Ин хеле аст, ки масъалаи об, пайғамбар мегӯяд: афзалу садақати сақи алмо, беҳтарин, афзалтарини садақа об додан аст. Ҳар яке аз обе ки мекашанд, ҳам менӯшанд, ҳам тоҳорат мекунанд, ҳам ғусл мекунанд, ҳам таом мепазанд, ҳам либосошонро мешӯянд, намозӣ мекунанд, ҳам дарахша об метаҳанд. Об обу ободонӣ мегӯянд. Ҳар чӣ қадар ҳамое ки истифода мекунанд, ҳамин хеле дар ният оварда, ки савобш барои, масалан, рӯҳи модарам, ин садақаи ҷорияш. Мегӯям, табақҳои нур доимо ба рӯҳи модар рафтиста шуд. Беҳтарин садақа. Ҳама халқи аввалину охирини арасот ҳама ҳозиран, мегӯям, дар байни ҳамун маҳшаргоҳ марду зану одамоеро дида мешавад, ки ҳамин нури рӯ, нури гарданшон аз ҳама ҳамин рӯшноиш боло аст. Мардум ба якдигар нигаҳ мекунанд, мегӯяд: ё аз ҷумлаи пайғамбарҳо бошанд я не, ё пайғамбар нестанд. Мега, ё аз ҷумлаи солиҳин бошанд, мега, не, ё солиҳин, ҷумлаи солиҳинам нестанд. Ё аз ҷумлаи касоне ҳастанд, ки дар роҳи Худо ҷон додан, шаҳид шуданд, мега, не, иноам аз аҳли шаҳадо нестанд. Пас мега, ки ҳастанд, ки нури рӯи гардани иё ҳамин хел баланд шудагӣ дар маҳшаргоҳ аз ҳама халоиқ боло аст? Ҳама гашта вобра ба тарафи чер офтобу моҳа нигаҳ мекунанд, та нигаҳ мекунанд. Меган, ё ки ҳастанд? Мега, ё ҳамун падару модару бобову ҳамун авлодое ҳастанд, ки дар дунё фарзандошона аҳли Қуръон карданд, дар дунё фарзандошона қуръонхон карданд, дар дунё фарзандошона таълим мекарданд, худшон натонистанд, дар пеши дигарон монданд, ки ӯ фарзандо ҳофизи Қуръон шуданд, олими Қуръон шуданд, ба Қуръон амал мекардагӣ шуданд. Ана ҳамун сабабам аст. Ҳатто ки бузургон мегӯянд, ки як нафар ба муҷарраде ки як толиб илм ба пеши як қорӣ аст, ба пеши як олиме бибарӣ барои таълим гирифтан, вақте ки ҳамун ҷо ба зону, ду зону нишаст, ба адабу бисмиллоҳи раҳмони раҳим гуфт, ҳамун кӯдак, ҳамун толиб илм ба муҷарради як бисмиллоҳи раҳмони раҳим гуфтан, худаш, падару модараш аз оташи дузах наҷот меёбад. Чӣ қадар фазлу чӣ қадар дараҷа дорад аҳли Қуръон шудану Қуръон омӯхтану, масалан, ки амал кардани ба ислом чӣ қадар фазилат дорад. Ҳоле дар қиссаҳо меорад, қиссаҳои тобеин, як китоби алоҳида аст, ай Мадинаи Мунаввара чанд сол пеш овардагӣ буданд, қиссаҳои тобеин. Чанд қадар тобеин гуфта, баъд аз пайғамбар саҳобаҳо монданд, баъд аз саҳобаҳо тобеин. Як нафар ҳастай ба номи Рабиат Рай. Рабиат Рай яке аз устодои ҳазрати Имоми Аъзам раҳматуллоҳ алайҳ. Падари ҳамира қисса мекунад. Падараш Фаррух ном доштааст, аз мардумои форс будааст. Зан мегирад. Баъд аз зан гирифтанаш, хайр, ҷамъ мекунанд, тӯи тамошошо мекунад, як чанд моҳа ки зиндагӣ мекунад. Баъд аз зиндагӣ карданаш Як бонг мешавад, ки масалан мардум ҳамон қисматҳои мусулмоннишин ба мардуми Рум, ӯ Рум дар он вақт дар дасти мардумҳои ҳамон масалан христиано ва ҷанг да мега ташкил кардан, ҷанг мекунанд. Баъд маслиҳат мекунад қати занашу хисрбачаош, ҳамаш мега, ки ман як ҷанг да мерам, як сол, ним солу, баъд бо гашта меом. Ҳамагӣ мега 3000 динори тиллоӣ дошт. Хисроша ҳамаша ҷамъ кард, заншаву дар пеши ҳамо хисрбачаҳошо ана во занша мега ҳамун 3000 динора мега дар пешиш монду занакам гуфт: «Мардум хонаҳои сангӣ кардистанд, хонаҳои хиштӣ кардистанд, мо дар як капа зиндагӣ мекунем. Ҳамира коре кунем, ки ҳамин 3000-ро сарф кунем, як ҳавлию хонаву дари мустаҳками замонавӣ кунем». Баъдан сума мета меравад. Ӯ 3000 динор хеле сум буд, як хонаву дари хуби беҳтарин мешид. Ҳамин баромадагӣ рафтагиш як сол, 2 сол ба румиҳо дар ҳамонҷо ҷанг мекунанд, ки як асир меғалдад дар дасти мардуми Рум, мегиранд, мебаранд. Ҳамин бурдагӣ 18 сол дар асорат мемонад дар Рум. Баъд ё аз ӯ шаҳр ба и шаҳр, аи шаҳр ба шаҳр, 20 сол аз ӯ ҷа гузашта, 22 сол пас гашта меояд. Вақте ки гашта меояд ба шаҳри худаш, ҳамун либосҳои кӯҳнаву ҳамун яроқҳои ҷангӣ дар дастшо меояд, ба рости хонаша мераса, ки ҳамун хаскапаи пешина ҳаю, ягон тағйирот наёфтааст. Баъд як кам тарак меиста, нигаҳ мекунад, нигаҳ мекунад: ин қадар пули калон, мега, ман дар и занак додам, ҳар ҷо набоша, и занак ё шу кардагӣ аст, мега, ё ки мурдааст, ё шу карда, ё мурдае. Агар намемурд ё шу намекард, бояд и як пули калон буд, ҳавлии хона дари хуб мешид. Баъд ами мега ба ҳавлӣ бидурам, ки овози аз он намешнава. Дар масҷиди маҳалла масҷид меравад. Яке аз суннатҳои Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалам ҳамин буд, ки Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам ҳар боре ки аз сафар бармегаштанд, ҳатман дар масҷид намоз мехонданд, баъд хона мерафтанд. Рост омада ба хонашон намерафтанд, ҳатман дар ҳам масҷид ровада ду ракат намоз мехонданд ё ягон намози панҷвақтаро мехонданд, баъд хона мерафтанд. Баъд дар масҷид рафт, намоза хонданд. Баъд аз намоз мардум ҳама ҷамъ шудагӣ буданд. Ҳафт нафар фақиҳҳои бузургтарине, ки яке аз набераҳои ҳазрати Абубакри Сидиқ ҳам, Қосим ибни Муҳаммад ибни Абубакри Сидиқ ҳам ҳузур дошт дар уҷа. Ҳафт нафар фақиҳҳои баландмартабатарин олимо дар атрофи минбар нишастагӣ ҳастанд. Як бача, ки нав хатти риши буруд кардагӣ, дар болои минбар биромад. И дайдур дига ҳамин қадар амри маъруфе кард, ҳадис гуфт, оят гуфт, тафсир гуфт, ҳамин чунон ба лаҳҷаи зебо гап задан гирифт, ки ҳама гӯш кардаистанд. Ин шаш нафар фақиҳҳои бузургам ҳаминта чашмошон ба тарафи минбар гӯш кардаистанд гап задани ҷавонам. И аз дур ҳамита ба ҳоли хеле камбағалу ҳоли зор омадагӣ, мусофиру. Баъд ҳамита тамошо карда гуфт: «Ин қадар фақиҳҳои бузург ира гӯш кардаистанд, ин қадар ба ро гап мезанад, Қуръонав тафсир мекунад, сухани Худову суханои Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалам». Баъд ҳамита нигаҳ карда, ҳамита як меҳр дар дилаш пайдо шуду баъд гуфт: «Хуш ба ҳоли падару модарӣ», гуфт, «хуш ба ҳоли падару модараш. Неъмате ҳасте, ки неъмата на ба тилло баробар карда мешавад, на ба бриллиант баробар карда мешавад. Як неъмати худододӣ аст, ки ҳама молу мулки дунё оқибатш кам шидан, нест шидане, аммо ин садақаи ҷория аст. И хел фарзанд Худо кош ки ҳамта Худо фарзанд медод», мегӯям. Та гуфту ашкои чашмаш ҷорӣ шуд. Баъд аз намоз хай зиёрат кардан, ҳама пароканда шидан рафтанд. Баъдан оҳиста оҳиста омад, ҳамун найзаву ҳамун либосҳои ҷангӣ дар танашу, бо ба дари ҳамун хаскапашам ба дили нокашун, ки и чӣ гапаи дариҷаи, қадар сол, 22 сол гузашта, ҳолиам ҳамун хел хаскапа бекор истодагия. Баъд наздик шуд ба хона, нодуромадаам та истодагӣ буду. Баъд омад, дара тақтақ зад, ки аз даруни хона ҳамун ҷувоне, ки дар минбар амри маъруфу наҳи мункар кардаиста буд, ҳамун ҷувон биромад. Баъд биромада гуфт: «Хай, салом кардан», гуфт, «амак, чия, ягон хизмате, чӣ кор кунам?» Гуфт: «Ягон хизмат нестай, ман хонав дари худам омадам». Баъд гуфт: «Не, не, мебахшед», гуфт, «шумо ягон албат сартон фир гаштагия ё ягон хато кардагин. Ин хонада ман таваллуд шудам, зиндагӣ дорам то имрӯза, 20 сол зиёд гузашт, якум маротиб хута мебинам». «Не», гуфт, «чанде ҳаст, неста», гуфт, «хона хона дари ман, ҳарчи ҳамиҷа Кашмакаш ҳамтари ҷанҷол шид, ки модар шайхона буромад, баи бачаша гуфт: «Э, Рабиа», гуфти, «падар таям Фарух ай», гуфт. Ҳамин қасоле ки набуд, ҳамин бача ҳами будам. И падар тай, гуфт, Фарух ай. Хай, якдигара дар оғӯш гирифтан, хеле гиря кардан. Хай, бачара диди, хел олӣ. Баъд чанд рӯз гузашта, бо ҳама ҳамун хисрову хисрбачаҳоша ҷамъ карда, заншав, баъд гуфт, ки дар ҳамин рафтан ман 3000 динори тилло монда будам. Охи, ӯ суми андак набуд, як хонаву дари хуби беҳтарин мешид. Гуфт: «Ҳамин сума куҷо кардӣ, ки ҳамун хаскапаи кӯҳна пешина?» Баъд мега, занаш гуфт, ки э, Фаррух, гуфт, фақат пеши ё биши, ҳамин 3000 динори додагӣ да, гуфт, 5000-ша фақон фалон қориро додум, бача ман ҳофизи Қуръон кард, 5000-ша фалон муҳаддиса додум, бача ман илми ҳадис омӯхт, 5000-и дигаша фалон муфассира додум, бача ман илми тафсир омӯхт, 5000-и дигаша фалон олима додум, бача ман аз илми таърих, аз шеър, аз адабиёт. Ҳамин додагӣ худ 3000-а ҳамаи ҳамира ман сарф кардам. Имрӯз бача тами хелшидагие, ки фақеҳҳои ҳама мамлакат гӯш мекунанд, и гап мезананд. Ҳамун сумта дар ҳамин сарф кардам, на хӯрдам, на катагӣ кардам, на хонау дар кардам. Ин ҳамира тайёр кардагиём. Ин агар ба шарте ки норозӣ бошӣ, ҷамъ гир мекунем, қарз мекунем, мегирем, 3000 тагитим. Вақте ки гапа шинид, дигар Фаруха гиряш омаду занака гуфт: «Ба Худо қасам», гуфт, «ба Аллоҳ қасам, и ғайрате ки ту кардиву ира олим кардӣ, ман наметонистам. Агар ман дар ҳамин ҷа мебудаму хати ҳамин зиндагӣ мекардам, дилам намешид қапула бутуму бачама олим кунам. Офарин бар ту». Яъне мақсад аз ин чи аст? Ака, ҳамун хонау дар чизе мекард, ҳамаш нест мешид, мерафт. Аммо ҳамун башар Рабиат Рак, устоди Имоми Аъзам, то имрӯз дар китобо номаш рафта иса, номи падараш, номи модараш то имрӯза рафта иса. Як амале ҳаст, коре ҳаст, ки одам намемра, одам намемра. Ҳар касе ки номаш ба некӣ мемонад, ки фалон, фалон, фалон амали хайра кард, амали хуба кард, ӯ ҳукмаш дар мурда нест. Мурда касе ки ягон дуо, мартабаш ҳамта боло, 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 боло рафтан мекард. Хуб, ин чи аст, ки дар бобе ки мо ҳама бояд ки аҳли Қуръон бошем, қуръонхон бошем. Дигар хай, инами омадан дар дидем бачакҳоюша, ҳамин дигар ҷо юша хай.